ассалому алайкум бинандагони азиз. шуруи рӯз имрӯз бо як савол сар мешавад ки ира дар зери ҳамин навор дар бораш чақчақ кунем. деҳа овози хар дора. хаб куна ки овоз мерава. бародарот, зиндагӣ дар деҳот камтар қиинтаре, фақат қиин нест. бигем аввал дар назари баъзеҳо қиин метава, вазминтар, фақат раҳша ёфтан дар кор. вақте ки бигем ки 24 соати як шабона рӯза агар ту 16 соат шаховрай дурустай, бале қиин ай зиндагӣ, рӯз намегзара. ва деҳот ободӣ дора. инҷа шаҳр нест ки барои ободӣ кардан, барои ячи администратсия брава хона ба хона пул ҷамъ куна, иҷаи хел нест. иҷа деҳот дора надора, ободиш ҳашарай. чандин борҳо гуфтем, бозам гуфтаистем, ободии деҳот ҳашарай. дар деҳа агар ҳашар нашавад, бигзор ки 50 ҳашар шавад дар як сол. ин боиси пешравӣ ободии деҳа мешавад. не ки деҳае ки дар як сол як ҳашар мешавад, у деҳа нест. ба ҳамин хотир имрӯз бародаро ташкили ҳашар кардем. бояд ҷӯйбор тоза кунем. як ҷӯйбор дорем ки ҳар 2-3 моҳа, ҳар як моҳа асосӣ бигирем, як моҳ баъд бояд тозаш кунем. рег меора. ҳарчанд ки тозаш кунем, рег меора пур мекуна, боз тоза кардагит мерава барбод, об мепара. ҳозир вақти об додани картошка сар мешава, ба ҳамин хотир об мушкилӣ пайдо мекуна, камбудӣ пайдо мекуна. ба ҳамин хотир бояд ки ҷӯбораро тоза кунӣ. мардумам хабар кардем, ҳаракат карда рафтаистем ба фирма хирун одам хидмат ё ки якум одам. ягон кас наметава, ҳо 3 кас ҳамҷа ҳаст, 4 кас. ин як пешравиай. дар деҳаи мо хоҷагӣ камтаре, бародари азиз. ба ҳамин хотир хвамонам сустай. ина заминои дашти деҳаи мо ки гандум шинондагиян, иҷа ини тараф картошкаи нав сар задагияй, баъзеш бромадагия, баъзеш ба чобу хашидагияй, баъзе дигарш не. оби мо қариб ки 1,5-2 километр дур ҷуборай. дута об дорем, якташ 1 километр, якташ 1,800 ҳисобш кардем барои об овардан нема ҳамҷа. якта дигараш 1,5 километр зиёдтар, 2 километр. неки оби бамазаай. ҳозир мерем ай сари банга тоза карда меоем. ва тарзи тозакунии хеле дар мо ки ав рег меора. як вақто Барак Обама президент шид, гуфт ки мо бояд маҷбур кунем ки шамол коре кунем ки шамол ба фоидаи мо кор кунад, коре кунем ки дарахшиши хуршед ба фоидаи мо боша. мо ҳам ова сар метием, ай хифои об тоза карда, ай боло тоза карда меоем ки худат агар ки 10 сангчара кашиди берун бировар, 10 тегаша об бара. ина пешқадамои деҳа. ҳашар тайёр. пешамон омад неҷа. ек пешқадам пешакӣ мерафт кор мекард. як гурӯҳ дар он тараф кор карде сода. эне. афгон кун. زمین کسی ظفر همی صورت تدایی کرد نگاه تو قلوت افخن اکثر همکنی گه سروی بود دار
طول مایدان هی باشه در کامera یک کمترش ببر. درست میگم. بیا اینا برای بچه. رنگ چی؟ یکی بچه شما. مرحمت کن. مرحمت کن. مرحمت کن. مرحمت کن. ای جرش که همه کسا اوج منیم در جموندش. جرش که. او را نمیتونی و داوود. ای نه تنگ جوی که بعد بخم با. قطی خدت. شما هوشیار نیستی. Usbe. بگه ذره عشق. Usbeste. Kamera rakip tarak bari. همین سنگ کلا میگیری؟ همین سنگ میگیری؟ Usbe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bismillah usbe. اوه. Jaski. Tam Ne barodara hal bada bir. Onlarla. bu megan Rusiyanları. Ha? O. Olyam. Башои ов дарё ай. Фақат ки ҷубор борики чиқрай бара ҳамон майда метава. Ов тенҷа. Ина бора ки алшарангак не. Ов намедуна санга санг. Задест аст. Боз камера бикшем бас мена. Ина бачаҳо ҳашари имрӯзаи мо халос шид. Хай баъзеҳо ғамош ва дина париянд, баъзеҳо дигар вақтош хурсанданд. یه پارتو میشه داره پارتو چه؟ چه تقسیم کنی؟ من برم اینجا. بریزو. چپوتی لواش. نه یارو دست خیلی همون نقل ماویز میگن. خوی خیلی میکنه. برای چه شش کپوتی رفتی؟ برای عرش نشون. رو سیاه و دامون رفتم. نه یارش بیستن و خونه میبریم. من نمیخرم. یارو میبرم. نه بگیری. خوشیه. یه رمضان تاکل شیب زدم دیگه نشدم دو. خوشی شریف خوشی خطی. فضل کن. این در آخر ویدیو باشو. یا خندک نی. سانگ نرسه زاین نوشته گیه.